салом алейкум, дӯстони азиз, хуш омадед ба саҳифаи мо. Дӯстони азизи мо, зиёд нафаро мегӯянд ки ширкатҳо дурӯғ мегӯянд, пула метин месӯзӣ. Ҳам хали ширкат буд, чанд ширката номбар мекунанд. Дӯстони азиз, корейская компания атомида ягон чӣ пул наметӣ. Регистратсия ройгон, яъне бепул регистратсия мешавӣ. Вақте ки регистратсия шудӣ дар ҳамун ширкат 6 моҳ дар кайе хости якум харида мекунӣ дар 200 сомонӣ ва баъдан одам таклиф мекунӣ. Барои одам таклиф кардан шумо маош мегиред. Яъне ки чӣ хел ҳозир ай ҳама чизи қимат дар дунё реклама ҳай. Шумо рекламщик барин мешавед. Тавсия метиҳед одамода ки мо нами пастара ай корейская компания харидем, анаи шампуна харидем, анаи витамина харидем ва барои тавсия додан шумо ойлик мегиред. Фаҳмидестед? Мисол шумо як материал мехаред, ҳамсоятон мегӯяд ай куҷо харидӣ, корвон